дар Федератсияи Русия виза ворид карда шавад. Салом акаи Сормон. Даъваткунӣ ба хизмат. Мумкин бад ки запрет навиесшон кунанд. Ана ҳамин одамое ки салом тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. Оиди ба Федератсияи Русия сафар кардан оё ба виза мешавад ё ин ки не, дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. Дар видео лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. Нафарҳое ки мехоҳем ба границаи Қазоқистон сафар кунем, барои аз нав кардани документҳои худтон рақаме ки рӯи экран мебирояд дар тамос бошед. Ширкати боваринок ва нархи дастрас дорад. Хоб чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, Федератсияи Русия вақтҳои охир бисёр тағйирот ва иловаҳо оид ба қонунгузории муҳоҷират ворид карда истодааст ва аз ҷумла дар бораи ворид шидани виза, яъне ки барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ виза ворид мешавад ё ин ки не. Дар ин бора муовини вазорати корҳои дохилии Русия суханронӣ карда гуфт ки бояд барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ дар Федератсияи Русия виза ворид карда шавад. Ва ғайр аз муовини ВКД Федератсияи Русия Сергей Миронов низ дар ин мавзӯъ дар як ҷаласа суханронӣ кард ва фикру ақидаи худро баён кард ки бояд ҳатман виза ворид карда шавад. Яъне мақсади гапи мо, мақсади мавзӯи мо ин мебошад ки ҳоло тасдиқ ва қабул шидагӣ нест, вале гуфта мешавад ки мақомдорони Федератсияи Русия аллакай чандин таш дар ин масъала фикру ақидаи худшона баён карданд ва инчунин пешниҳод карданд ки виза ворид карда шавад ва дар оянда ворид мешавад ё ин ки намешавад, ин чизҳо гуфта шидагӣ нест ва ҳеҷ чиз аниқ нест. Танҳо чандин мақомдорони Федератсияи Русия дар ин масъала суҳбат карда инчунин чизеро ки мо қайд кардаем ба шумо, ҳамин суханҳоро қайд карда гузаштанд. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Ба ягон нафари шумо агар ки студентский билет дар кор бошад ва шумо бихоҳед ки баъд аз соатҳои коритон бо дистансиони дарс бихонед, онлайн обучение кунед, номершон дар рӯи экран мебирояд, қатишон ҳамсуҳбат бишед ва метавонед ки боз ягон диплома, ягон сертификатаи соҳиб бишед. Намазов нависондай. Салом акаи Сорбон. Мегӯянд дар аэропорти Тоҷикистон растамошка намекунанд. Оиди ҳамин чиз ягон чӣ мегуфтем? Бале, ҳозир дар аэропорт гирифтагиянд ин чиза, вале гуфта мешавад ки ҳозир тамоми телефонҳо, тамоми таҷҳизотҳое ки ҷои ҳамин слоти сим-карта дорад, растамошка карда мешавад ҳатман. Шоҳин Бобоев нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Ҳамин нафароне ки номшон дар рӯйхати сиёҳ баромадагиҳо айни ҳол дар ватан ҳастанд, метавонанд омада аз нав патент гиранд? Илтимос ҷавоб медодем. Хоб нафарое ки дар 120,000 номшон баромадагиаш шумо аз ҳама ҷои боваринок тавсиятон метиҳем доим ки ба ҷои шиноснома ва раводид рафта муроҷиат кунем. Дар ҳамонҷо ба шумо ҷавоби аниқ ва дурустша мегӯянд ки оё шумо сафар карда метавонед айни ҳол ё ин ки не. Як нафари дигар нависонда. Салом акаи Сормон. Даъваткунӣ ба хизмат тамом шид ё ин ки не? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир тамом шидагӣ нест ва айне ки тамом мешавад, мисол фармон мебирояд, мо видео мекунем. Шумо ҳама рӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед, аз ҳама хабарҳои зарурӣ огоҳ мешавед. Залик нависондай. Ҳакама 19 сола мешавам. 31 январда патент накардагӣ будам. Аммо худамро дар рӯйхат дидам. Метавонам граница гузарам, патент кунам. Дар ҳолати граница гузаштан агар шуморо запрет навиез накунанд, мисол таможни контрол, бисёр ҳолатҳое мешавад ки мепурса аз шумо ҳуҷҷатҳои заруриро ва пешниҳод ки карда натонем, запрет навиез мекунанд дар бисёр вақтҳо. Ҳошим нависондай. Ассалому алайкум ака. Аз Тоҷикистон гости омадагием. Мақсад 1 солу 2 моҳ шудааст. Нарафтам ягонҷо. Вақти рафтани чӣ намегӯянд? Гости вақте ки шумо ворид мешед, фаромӯш накунед ки 3 моҳ зиёд ҳаққи истодан надоред. баъде ки ин чиз аз тақдиртон вобастагӣ дорад, гӯем хато намекунем. Аз Россия берун омадан, мисол таможни контрол да ҳамун мигратсиони картаро проверка кунанд, бибинанд ки шумо гости қайд кардагиед. баъд дар ин ҳолат имконият ҳаст, мисол ки запрет бимонад. Як нафари дигар нависонда. Ветварения чанд сола мешавад срок кушака? Ветварения аз 3 моҳа мешавад то 5 солара. Бузургмеҳр нависонда. Ассалому алайкум ака. Ҳамин рӯйхати 120,000 поиск кай куҷо биёбем?
нафарои ки ному фамилияшона мехоҳанд дидан дар ҳамунҷа сайти шуғли аҳолӣ медурен меҳнат тиҷаи бисёри нафарҳое ҳастанд ки мефаҳманд мисол хутон метавонед бубинед боз бисёри нафарҳое ҳастанд ки намефаҳманд истифодабарии ана ҳамин гуна сайтҳоро ва мо аз пасш ҳастем рӯзои наздик мисол кӯмак мекунем ва ҳар яки шумо метавонед ки баъдан тафтиш кунед. Исматов нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар рӯйхат номи очама ёфтем не ки мо дар Россия очам ягон хел документоша торик кунанд мешавад илтимос ҷавоб диҳем. ҳамин рӯйхати сиёҳ ин маънои ӯро дорад ки ба шумо огоҳӣ додан ва ба шумо муҳлат доданд ки документҳои худтонро торик кунед нафарҳои беҳуҷҷатро дар назар дорем яъне то 5 феврари соли 2025 тамоми нафарҳое ки қонуншиканӣ кардаги яъне документ надоштана дар назар дорем ҳамин корҳоро кардагӣ ҳастанд бояд ки худшона дар қайд 100% бимонанд ҳуҷҷатҳошона дуруст бикунанд ва баъде ки накарданд то ҳамун муҳлати додагира мумкин бад ки запрет навиесшон кунанд ана ҳамин одамое ки мисол аз паси торик кардани ҳуҷҷатҳошон намешаванд. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ хадр видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то навбарҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.